дурушид уже хов нестем айдами коро оли навигари нав мешава худо хоҳад мардуми Тоҷикистон хирсандӣ шавад пеша беҳтарин файтерҳоят ҷамъ кардӣ дороб шо насаманда азам яке аз беҳтарин варзишгарои бахилӣ намекунад худо хоҳад ҳама особ сарҷам мешавем тоҷики мо ҳам хеле ҳами якҷоя гира бубинанд ҳама каса якҷоя мешавад ҳамашон муиб анис азам фаридун ҳамашон мози барои ҳамин омадем ду рӯз шитхоб кардаги нестем. Всех приветствую, ассаламу алейкум. Вот это место могла бы быть ваша реклама. Кто хочет, чтобы авиакомпании знали как можно больше из моей аудитории, здесь мой номер телефона, можете позвонить. Вашу рекламу мы можем показать на моем YouTube-канале. Кроме алкогольных напитков и букмекеров, друзья мои. Дустон, кадоми да реклама дар YouTube канале ма мархамат, метавонед ба рақамои телефон муроҷиат кунед, дустон. Добро пожаловать в клинику Огузмед. Клиника по пересадке волос Огузмед приглашает мужчин, у которых выпадают волосы. Огузмед дает гарантию на всю жизнь. Наши клиники в городе Москва, Казань, Санкт-Петербург. Обращайтесь по промокоду Бахаджалола, вы получите 15% скидку. Точки мегӯрсӣ? Не точки. Ассалому алейкум, шумо чӣ хел омадем? Парвозо чӣ хел буд? Бои ашиштем тамошо кардем, фикри шумо, мисол ка фикри шахсии шумо чӣ хел буд? Бои ҳарифи фаридунатин. Ва алейкум салом. Мо нағз омадем, расидем хайр рости гап ду рӯз шид уже хов нестем. Айдами коро, айдами як хел корое ки хай оли навигари нав мешава худо хоҳад ҳамаи мардуми Тоҷикистон хирсандӣ шавад пеша мо боварӣ дорем ки Фаридун худо хоҳад ҳарифи хича мегзара ба рӯи чӣ боварӣ дорем барое ки мо нигоҳ кардем ҳамаро изучат кардем хати Фаридун уже гапҳомона гап задем хай спорта но бисёртар хиёл мекунем ки мо чизои даниёи Фаридун зиёдтарай ба чизи рақибаш назар ба рақибаш ҳам ба гӯштин ҳам ба стойка худо хоҳад кай бачаҳо ки баромад мекунад азам кай баромад мекунад анис кай баромад мекунад кай Фаридун баромад мекунад ҳамаи командаи мо варзишгарое ки дар Эсия подписанянд худо хоҳад соҳ саломат рамазона мегзаронем бо нияти замини муқаддас кардагием ҳама каса аҷа меем сразу збор машқҳо тайёрӣ ва тайёрӣ барои ки бурдборӣ шававу барое ки парчама бардоранд серьёзно тайёрӣ дидан дар кор барое ки ҳамашон соперникашон серьёзан. Ҳозир наздик дидум видео дар клуби худот Evolution Gym Ахмад беҳтарин файтерҳоят ҷамъ кардӣ дороб шо насаманда азам муҳиддин хоб оким хуршед назаров тақрибан қасам яке аз беҳтарин варзишгарои бигем хайҷа бисёранд ки бо набудан он касо варзишгарое ки бо дар UFC мезананд дар дигар организация но мо ба як чизи мане ба ҳама ба маслиҳатҳои ҳама каса шудаги корҳо азам ғафуров ва сарвар ва дигар ва хуршед ҳамашон ба розигии ҳама каса шудагие ки бас карданд дар кор дигар ҳамин хеле ҳама каса шуданд дар кор як рӯз клуби мо як рӯз клуби хеле клуби ма хеле кардан дар кор нест клуби Тоҷикистон гуфтан дар кор номи Тоҷикистон ва номи миллати худмона ҳама каса бошад мо дармон ҳуя ма айавал мегуфтам айавале ки ёд дошта бошӣ клубона ҳуй кардагем ман бисёр хирсанд шудам бисёр хирсандам ки ҳама каса ҳам хеле ҳамкорӣ кунанд опити ҳамдигаришона бигиранд ва ман машқда дидам ки чӣ хел ишда ёрдам мекунад иш бинениё иш қадди кор мекунад бахилӣ намекунад ҳамин худо хоҳад ҳама особ сарҷам мешавем тоҷики мо ҳам хеле ҳами якҷоя гира бубинанд ҳама каса якҷоя мешавад парчама мо да главни задача ҳамея ки номи Тоҷикистон парчам номи ватанмона доказат кунем ки мо
ҳама тарафа варзишгаромон ҳам воинан, ҳам парчамбардоран, ҳам патриоти ватанан. Худо хоҳад кай интизор шавем ай бачаҳои худо рӯзҳои наздик ягон хабар муи шоголову кай мезана азам кай мезана хапаридун ҳариф нав газону нега вале травмире бенишдеги мега Ман гуфтам ку баъди рамазон ҳамашон зубор ҳама аз хатя датошон номаълуме ма чӣ пеша датошон ба рӯзҳои наздик маълум мешава ман ҳамаша хабар мекунам ҳамашон муиб анис азам фаридун ҳамашон мо ҳозир барои ҳамин омадем ду рӯз шитхоб кардаги нестем ҳозир бо маслиҳатҳо ба хати лига мешава масъалаи ояндаи бачаҳое ки ай маладиёшмон ай калонмон бо ҳозир мумкин ки ду нафари дигар ай клуби худмон мо подписат кардем ҳам эсияда ҳам як лигаи дигада агар махфӣ набошад ки хайра камака ҳозираш махфия бояд бурам ҳозир мо мебинем да ки ҳамиҷа кира мо мекунем ман дидестам яке ай варзишгарои худмон як кас гаша дигар организация худо хоҳад ба наздики мумкин ки мо чӣ кунем аввал лига хати ҳамаи контактора бикунем барои ҳамин ду рӯз шитхоб кардаги нестем ҳозир бо мебинем бора бо саҳар мепарем ховна када ҳамаи ҳами маслиҳатҳо ва ҷобаҷо шидани варзишгарои мо ки ҳамашон направлениҳои худшон хати баъд муайян мекунем ба шуморо хабар мекунем. ташаккур акай ҳоҷӣ барои мардум барои халқи тоҷик саломат бошед ҳазор раҳмат барои балешикои мо барои ҳамаи мардуми тоҷикистон ки ман боварӣ дорам ки то занако ва мусафедо ва бачаҳои ёш ва кӯдако ҳама мухлиси ҳамин чиз ҳастанд барои ин варзиш барои бардоштани парчам барои бардоштани номи тоҷик ҳамавақт паддержка мекунанд ҳазор раҳмат ба ҳамашон ки моро дастгирӣ мекунанд мо бо шумо зиндаем миннатдорем ай шумо ман боварӣ дорам рӯзое буд ки мо хостем ки ҳама каса якҷоя бошем ба ҳама мақсадомон алҳамдулилла расидем ки имрӯз дар Москва иқадар бигӯем мухлисо ҳама сарҷам ҳама чӣ худо хоҳад ба ҳамин мақсадомон расидагем ҳазор раҳмат як бор дигар барои мухлисомон миннатдорем ва ба дуо бошем дар ҳаққи варзишгаро на фақат шаҳри душанбе ва обод шудан иқадар раҳо тамоми тоҷикистон ки имрӯз ҳамаи туризм туристо ва дигар меҳмоно ки меоянд мо ба гардани баланд чӣ мекунем пешвоз мегирем ва метавонем меҳмондорӣ карда ҳазор раҳмат ба одамое ки моро ҳамавақт дар бармон ҳастанд дастгирӣ мекунанд бачаҳое ки дар бари варзишгаро ҳастанд новобаста аз вақтое ки новобаста аз он чизое ки вақт надорам ва аз дурӣ ва аз пеш дар бари мо ҳастанд моро дастгирӣ мекунанд миннатдорем барои ҳамон касое ки дар бари варзишгаро ҳастанд дар фикри бардоштани парчам ҳастанд ва хуни патриотизмшон меҷӯша дар бари варзишгаро ҳастанд ҳазор раҳмат ташаккур акай ҳоҷӣ сарбаланду хунобод бошед обод бошед.